Дуруд бинандагони азиз, шумо дар пахши мустақим барномаи хабарии радио Озодиро тамошо доред. Ман Шаҳло Гулхоҷа ҳамроҳатон ҳастам. Қабл аз тафсилоти хабару гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи имрӯз, 23 март. Зарари офати табиӣ ҷашни наврӯзии сокинони деҳотиро дар ноҳияи Хуросон сел вайрон карда, як нафарро ба ҳалокат расонд. Минтақаҳои хавфнок 760 нафар рӯзи аввал эвакуатсия намуданд, аз ҷои хавфнок ба ҷои бехавф таҳлия карда шуданд. Гурӯҳе ба ватану гурӯҳе гурезон, дар ҳоле ки даҳо нафар дар интизори бозгашт ба ватан дар фурудгоҳҳо шабро рӯз мекунанд, бархе дигар ба хориҷи кишвар билет меҷӯянд. Рейс буд 23 соати 4:30. Нест самолёт, намедонад бехоб дар берун шудагӣ. Ва дар Кӯлоб акнун метавон тухмро бо нархи арзон пайдо кард. Корхонаи паррандапарварии шаҳр маҳсулоти худро дар дуконҳои сайёр ба мардум пешниҳод мекунад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Хатлон садҳо сокини деҳоти Ҳалқаҷари ноҳияи Хуросонро ба ҷои амн кӯчонидааст. 21 март дар шаби наврӯзӣ бархе аз манзилҳои мардуми ин деҳ зери сел монданд. Шуморе аз ин сокинон мегӯянд, офати табиӣ тамоми ашёи рӯзгор ва маводи ғизоияшонро зери лой гузошт. Ин сел беталафоти ҷонӣ ҳам набуд. Мақомот ҳанӯз зиёни расида ба хонаводаҳоро ҳисоб доранд. Орзуи Карим ба деҳоти Ҳалқаҷар рафт, то паёмади офати табииро аз наздик мушоҳида кунад. Сокинони деҳаи Ҳалқаҷари ноҳияи Хуросон ҳоло пас аз ду рӯзи боронҳои шадид ва селхезӣ, ки боиси марги як ҳамдеҳаашон ва талаф ёфтани молу чорво ва тахриби манзилҳояшон шуд, ба худ меоянд ва талош доранд, ки бо дароз кардани дасти ёрӣ ба сӯи якдигар асароти ин селхезиро рафъ намоянд. Боришоти сахт ва дар пайи фаромадани сел дар шомгоҳи 21 март шодии сокинони деҳаи Ҳалқаҷар дар ҷамоати Садриддин Айнии ноҳияи Хуросонро, ки ба ҷашни Наврӯз омодагӣ мегирифтанд, барҳам зад ва низ як хонаводаро мотамзада кард. Мақомот мегӯянд, дар натиҷаи сел дар ин маҳал як нафар ба ҳалокат расидааст. Хавфнок 760 нафар рӯзи аввал эвакуатсия намуданд, аз ҷои хавфнок ба ҷои бехавф таҳлия карда шудааст. Зарар аниқ шуд? Не, зарар айни замон аниқ шуда нест, чунки комиссияи ҳолатҳои фавқулодаи ноҳия фаъолият карда истодааст. Мо ҳама мунтазир ҳастем, ки зарар муайян шавад, баъд маълумотҳо пешниҳод карда мешавад. Ба гуфтаи мақомот, фарди ҳалокшуда Мирзоқул Раҳмонқулови 59 сола мебошад ва дар талу теппаҳо ба кишоварзӣ машғул буд, ки зери сел монда ба ҳалокат расидааст. Қодир Шарипов, як сокини маҳал, ки манзили ӯ ва писаронаш аз сел зарар дида, деворҳояш чапа шуданд, ҳоло аз марги ҳамсояаш, ки дар омадани сел ҷонашро аз даст додааст, ёд мекунад. Ин ҳамсоя мо, ҳамон мардак хонааш ҳамияй, ана 59 сола. Чӣ хел бурд дора? Чӣ кор мекардам? Ва яку бечора худаш камтар чиз буд. Ҳамин масҷид намоз хондам, содигишта, ҳамин суни хонаш гузашт содигишта, аку ҳеч кас надидай, ки ва чӣ хел бурдай. Ҳамин диди, ки суни хонаш рафт содигишта, сел гирифта рафташ. Зарифа Ҳаётова, сокини дигари ин деҳа, ки даҳшати банд мондани селобро дар ҳавлиаш мушоҳида кардааст, ҳоло низ дар ҳолати шок аст ва мегӯяд, қариб монда буд, ки зери сел бимонанд. Як киштӣ будем, об даст омад. Хеле провал мемонад. Ничи мондагӣ неста. Оз мегирам. Мардикум буда. Аканаш ки мо мемурдем. Дар ноҳияи Хуросон солҳои пеш низ дар чунин фалокатҳои табиӣ чандин нафар ҷон додаанд. Тибқи гузоришҳои расмӣ, дар Хатлон зиёда аз 400 минтақаҳои хавфнок ҳаст, ки дар сурати зиёд шудани борон омадани сел ва лағжиши кӯҳҳо дар ин минтақаҳо аз эҳтимол дур нест. Дар ҳамин ҳол масъулини Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон гуфтанд, аз шаҳрвандон даъват мекунанд, ки то рӯзи 27 март аз эҳтиёт кор бигиранд ва аз сафарҳои бидуни зарурат худдорӣ намоянд, чун ба гуфтаи мақомот то охири ҳафта ҳавошиносон боришҳои сахтро пешбинӣ мекунанд. Рӯ меорем ба мавзӯи дигар. Нахуствазирони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ҷилавгирӣ аз паҳншавии коронавирусро баррасӣ карданд. Гуфтугӯи телефонӣ байни ин ду мақоми баландпоя рӯзи 22 март бо ташаббуси ҷониби Ӯзбекистон сурат гирифтааст. Вазорати умури хориҷаи Тоҷикистон мегӯяд, ҷонибҳо дар мавриди қатъи муваққатии равои шаҳрвандони ду кишвар, ҳаракати нақлиёти мусофирбару шахсӣ ба истиснои мошинҳои борбар суҳбат намуданд. Сар аз нимашаби имрӯз Ӯзбекистон марзҳояш бо Тоҷикистонро мебандад. Аллакай дар Ӯзбекистон 46 ҳодисаи гирифторӣ ба вируси COVID-19 собит шудааст. Тафсилотро ман аз Зарангези Наврӯзшо мепурсам. Бале, Шаҳло, шоми дирӯз 22 март Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон бо ирсоли як паёмак ба телефонҳои мобилии сокинон эълон кард, ки ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус Ӯзбекистон аз соати 6 субҳи 23 март сарҳадашро бо Тоҷикистон мебандад. Ба иттилои вазорат, ин маҳдудият ба мошинҳои борбар рабт надорад ва онҳо иҷозаи раво дар қаламрави ду кишварро доранд. Пас аз ирсоли СМС ё паёмак дар ин бора, даҳҳо шаҳрванди Тоҷикистон, ки дар Ӯзбекистон қарор доштанд, аз шоми дирӯз ба кишвар баргаштанд. Яке аз онҳое, ки ҳамин шаб аз Ӯзбекистон баргашт, ба Радиои Озодӣ ҳам қисса кард, ки баъди дарёфти паёмак соати 2 шаб тавонист марзро убур кунад. Ӯ тариқи марз аз Конибодом ба кишвар баргашт ва мегӯяд, мисли ӯ ҳамаи онҳоеро, ки имшаб баргаштанд, мақомот дарҳол ба яке аз дармонгоҳҳои наздик ба марз дар ноҳияи Конибодом бурданд ва онҳо акнун 14 рӯз дар карантин мемонанд. Дар ин дармонгоҳ, ба гуфтаи мусоҳиби мо, мисли ӯ 30 нафар ба карантин фаро гирифта шудаанд. Онҳоро 5 нафарӣ дар як ҳуҷра ҷой кардаанд ва аз шароит чандон розӣ нестанд. Аммо тавре маълум, равоҳои кишварҳои минтақа, аз ҷумла Тоҷикистон, тариқи марз ба Ӯзбекистон ҳанӯз рӯзи 16 март маҳдуд шуда буд. Танҳо он замон ба шаҳрвандони ду кишвар иҷоза дода шуда буд, ки ба ватани худ баргарданд. Манъи равоҳо ба Ӯзбекистон бешак ба тиҷорати байни ду кишвар, ки 2 сол пеш дарҳои худро ба рӯи якдигар боз гузоштанд, таъсири манфӣ мегузорад. Мақомоти Тоҷикистон ва Туркманистон мегӯянд, ҳанӯз ҳеҷ мавриди бемориро сабт накардаанд. Дар Осиёи Марказӣ аз ҳама бештар вирус ба Қазоқистон сироят кардааст. Дар ин кишвар то санаи 22 март 56 мавриди беморӣ ба коронавирус сабт шудааст. Зарангези Наврӯзшо гузориш медод. Дар ҳоле ки тақрибан аксарияти кишварҳо марзҳои худро мебанданд, ҳанӯз ҳам гурӯҳе аз сокинони Тоҷикистон талош доранд ба хориҷа ва ё баръакс аз он ҷо ба ватан сафар кунанд. Дар воқеъ, Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон бо нашри як баёния дар вебсайташ аз шаҳрвандон даъват кардааст, ки бо дарки масъулият тадбирҳои ҷиҳати пешгирӣ аз тавсияи коронавирус андешидашударо қабул намуда, ба қадри имкон ҷои зисти доимӣ ё муваққатии худро тарк накунанд. Амриддин Олимов гузориш медиҳад. Имрӯз 23 март дарҳои терминали рақами 1 фурудгоҳи Душанбе, ки парвозҳои байналмилалӣ маҳз тариқи ҳамин терминал сурат мегиранд, баста аст ва гуфта мешавад, дар имрӯз ягон парвози махсус ба нақша гирифта нашудааст. Аммо тавре шумо мебинед, пушти дарҳои ин терминал чанде аз нафароне, ки қаблан чипта харида буданд, ҷамъ омаданд ва онҳо мегӯянд, ба хотире ки дар баргардонидани пули чиптаашон мушкилӣ доранд, ба ин ҷо омаданд ва мехоҳанд бо намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоӣ суҳбат кунанд. Онҳо мегӯянд, ки намояндагони ширкатҳои ҳавоӣ ба онҳо гуфтаанд, ки омода ҳастанд сафарашонро ба парвозҳои баъдӣ гузаронанд, аммо дар додани маблағ каме мушкилӣ доранд. Муҳим ки Россия бирем пеш фарзандому, ина натунистем рафтан. Рейсмо буд 23 соати 4:30. Нест самолёт, ина инҷа бехоб берун шудагӣ. Чанд рӯз шуд дар инҷо ҳастед? Дин аст, мо шудагӣ дар инҷа. Бо гузашти 3 рӯз аз манъи парвози ҳавопаймоҳо ба Тоҷикистон, муроҷиат ба мақомоти расмӣ барои бозгардонидани шаҳрвандони дармонда дар фурудгоҳҳо афзудааст. Муҳоҷирон дар Русия ва онҳое, ки парвозҳояшон аз рӯзи 20 март боздошта шуд, ҳам аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳам бо муроҷиат ба намояндагони дипломатии Тоҷикистон мехоҳанд илоҷе карда мардумро ба ватан баргардонанд. Зимнан, ширкатҳои ҳавоии Тоҷикистон Сомон Эр ва Тоҷик Эр дар чанд рӯзи охир парвозҳои махсус ба кишварҳои хориҷ анҷом доданд ва шаҳрвандони Тоҷикистонро ба кишвар ворид карданд ва мусофироне, ки тариқи ҳавопаймоҳо ба Тоҷикистон оварда шуданд, ба карантин фаро гирифта шуданд. Аммо муддати кӯтоҳе баъд аз ҷойгир кардани онҳо дар урдугоҳи кӯдаконаи Зимчуруд, Мусофирон бо ирсоли видеоҳо ба Радиои Озодӣ ва ҳам нашри аксҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз вазъи номуносиби нигаҳдорӣ дар урдугоҳ шикоят карданд. Ва ҳам одами сулфа мекардаги дар ҳамон ҷо хоб, ҳам одами табдор дар ҳамон ҷо хоб, ҳама намуди одамонро дар як ҷо, дар як утоқ 12 нафар ҷо карда буданд, ки хатари гирифторӣ ба на танҳо коронавирус, тамоми намуди вирусҳо, бемориҳо хеле баланд буд. Баъди шикояти даҳҳо нафар аз шароити номуносиби карантин дар яке аз осоишгоҳҳои Варзоб, мақомоти расмӣ онҳоро ба осоишгоҳи дигар ва шифохонаи ба Душанбе интиқол доданд. Амриддин Олимов, Алишер Зарифӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе. Бинандагони азиз, тафсилоти рӯйдодҳо дар марзҳои Тоҷикистон ва рафтуомади ҳавоӣ бо кишварҳои дигарро дар сайти Озодӣ зернишонии cw.ozodi.org пайдо кунед. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар шаҳри Кӯлоб нархи тухм поин омадааст. Таъсиси корхонаи нави паррандапарварӣ дар ин минтақа барои сокинони Кӯлоб имконияти харидории тухмро бо нархи арзонтар аз бозор фароҳам намудааст. Тухми мурғ аз маводи серистеъмол барои ҳама қишри аҳолӣ дар Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Мақомоти кишвар солҳои ахир талош доранд мардумро бо тухмҳои маҳаллӣ таъмин кунанд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. Дар ин ҷо тухми мурғро аз бозор дида арзон мефурӯшанд. Сокинони Кӯлоб ахиран бештар аз чунин дуконҳои сайёр тухм мехаранд. Фабрикаи навтаъсиси мурғпарварии Саман ҳамарӯза маҳсулоти худро дар кӯчаву бозор, ҳатто дар назди манзили сокинон ба фурӯш мегузорад. Ачеркаш ҳамун 30 дона дора, арзон шуда. Азор бушонаш арзон шуда. 18 тина, 20 тина. Ин хеле. Аввал қимат буд. Бо фаъол шудани фабрикаи Саман дар шаҳри Кӯлоб ва атрофи он нархи тухм поин рафт. 30 дона тухми ин фабрика то 21 сомонӣ нарх дорад. Қаблан ин миқдор то 27 сомонӣ фурӯхта мешуд. Ин корхона дар як шабонарӯз то 50 ҳазор дона тухм истеҳсол мекунад. Масъулон мегӯянд, тасмим доранд истеҳсоли тухмро то 3 баробар зиёд кунанд. Ай 4 як ҳиссаи корхонаи мо ба кор даромадааст. Ин маъное дорад, ки аз мисол мегӯем 200 ҳазор мо 50 ҳазор фақат ҳозир вайб кардагем, шурӯъ кардагем ба кор. Цехҳое ки дидем дар ҳозир цехи мо тайёр, фақат қафасҳоро мо шартнома ҳаст дар мамлакати чида Туркияда мо оварда васл мекунему дар оянда ба 100 ҳазор, 150, 200 ҳазор мерасонем. Саман аввалин корхонаи паррандапарварӣ дар шаҳри Кӯлоб аст. Дар ин корхона ҳоло 30 нафар кор мекунанд. Мо уҳдадор шудем, ки мо истеҳсоли тухмро дар як сол то 60 миллион мерасонем. Дар сурати иҷрои ин нақшаи фабрикаи Саман бар сари ҳар сокини Кӯлоб дар як рӯз 1.5 тухм истеҳсол мешавад. Воридоти тухм аз хориҷи кишвар манъ аст. Барои таъмини аҳолӣ бо ин маҳсулот дар шаҳру ноҳияҳо фабрикаи мурғпарварӣ сохта мешавад. Бо ин вуҷуд то ҳол ин корхонаҳо наметавонанд ниёзи аҳолиро бароварда созанд. Ва хабари дигар ҳам дорем. Шабакаҳои иҷтимоии YouTube ва Netflix изҳор намуданд, ки барои сабуктар намудани фишор ба интернет кайфият ё худ сифати пахши наворҳои видеоиро коҳиш хоҳанд дод. Рӯзҳои ахир аз сабаби карантини коронавирус мардуми зиёди Аврупо дар хона нишаста вақташонро бо тамошои навору видео сипарӣ мекунанд. 15 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. Шумо то 24 соати оянда имкон доред, бинандагони азиз, хабарҳои навро дар вебсайти мо пайдо кунед. Ҳамчунин навору гузоришҳои рӯз чун ҳамеша дар Озодӣ видео канали махсуси Радио Озодӣ дар YouTube гузошта мешавад. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дастрасанд. Ман шуморо фардо дар навиди бомдодӣ мунтазир мемонам. То фардо Худо нигаҳдоратон бошад.